салом алайкум бародаро, салом ба ҳама подписчикои канали Авто Душанбе. Дар навори имрӯзаи мо якчанд намуд мошинҳои фурӯшие мебошад ки бо хоси дили шумост. Касоне ки дар канали мо бори аввал ҳастанд, аз онҳо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки дар канали мо обуна шудан ва дар видеоҳо лайк монданро фаромӯш насозад. дӯстони азиз, дастгирии шумо пешравии ҳар яки мо мебошад. Пас дар канали мо обуна шавед, то аз видеоҳои мо бохабар бошед. рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, мошинҳои фурӯшиятонро танҳо дар ин рақам дар WhatsApp ё ин ки имо раон карда метавонед. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед. дастгирӣ кардани моро ҳам фаромӯш насозед. Якум мошини фурӯшии Toyota Camry мебошад ки соли бароришаш 2004, объеми мотор 2.4, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш автомат. дар инҷо соҳиби мошин аст. срочно мошини фурӯшӣ. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, на панава, ягон ҷои задагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 47000 сомонӣ. ба рублиозира гардонем 328000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 931 01 20 10. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. Дуюм мошини фурӯшии ВАЗ 2114 мебошад ки соли бароришаш 2012, объеми мотор 1.7, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика. дар инҷо соҳиби мошин аст. срочно сум дар корай, состояниш соза, 4 баллон нав, аккумулятор нав, центр замок, электропакетай ҳамаш. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 19500 сомонӣ. ба рублиозира гардонем 136000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 0 01 09 08. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. сеюм мошини фурӯшии Пластраҷи мебошад ки соли бароришаш 1998, объеми мотор 1.6, сӯзишвориш бензин, газ, коробка передачаш механика. дар инҷо соҳиби мошин аст. мошин дар ҳолати хуб аст. мошин камбудӣ надорад, на панава, состояниш зури бада, ягон ҷои задагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 36000 сомонӣ. ба рублиозира гардонем 251000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 915 18 91 89. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. чорум мошини фурӯшии Opel Zafira мебошад ки соли бароришаш 2003, объеми мотор 1.8, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика. дар инҷо соҳиби мошин аст. Opel Zafira 2003 солаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. бекамбудия, расход надорад мошин. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 55000 сомонӣ. ба рублиозира гардонем 384000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 985 72 00 01. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. панҷум мошини фурӯшии Opel Astra F мебошад ки соли бароришаш 1997, объеми мотор 1.6, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика. дар инҷо соҳиби мошин аст. состояниш зури бадай, бензин хати гаштагия, газаш нестай, савдо мешавад дар болои капот. қарор дорад ин мошин дар кони бодом. нархи мошин 32000 сомонӣ. ба рублиозира гардонем 223000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 926 36 77 72. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. шашум мошини фурӯшии Mercedes-Benz бошад ки соли бароришаш 2000, объеми мотор 1.8, сӯзишвориш бензин, газ, коробка передачаш автомат. дар инҷо соҳиби мошин аст. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. мошин бекамбудия, на панава, состояниш зури бада, харошидагӣ вапше надорад. қарор дорад ин мошин дар ноҳияи Данғара. нархи мошин 75000 сомонӣ. ба рублиозира гардонем 523000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 97 78 98 98. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. ҳафтум мошини фурӯшии Opel Vectra B мебошад ки соли бароришаш 2000, объеми мотор 1.8, сӯзишвориш бензин, газ, коробка передачаш механика. дар инҷо соҳиби мошин аст. мошин дар ҳолати хубай. ай пеши биё гап мезанем. мошин берасхода, ягон ҷои задагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар ваҳдат. нархи мошин 43000 сомонӣ. ба рубли ҳозира гардонем 300000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 919 01 30. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.
8 мошини фурӯшӣ моҳидаи Matiz мебошад ки соли бароришаш 1998 объеми мотори 1 сӯзишвориш бензин газ коробка педачаш механика дар имҷосои мошин гуфтааст. Daewoo Matiz 1998 сол мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, бе расходай қарор дорад. Ин мошин дар Истаравшан. Нархи мошин 16500 сомонӣ. Ба рублиозира гардонем 115000 рубл мешавад. Телефонҳо барои тамос 918 26 97 81. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.